الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى این حلقه 64 از آموزش کلمة الإخلاص، کلمة التقوى، کلمة الطیبة، کلمة التوحید، عروة الوثقى، لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم می باشد که معنیش نیست معبودی برحق بجز الله و محمد صلی الله علیه و سلم رسول الله هستند. در این حلقه باقی مانده از مسائلی که تعلق به شرط پنجم صحت لا اله الا الله دارد که محبت است بیان کرده می شود. دایره محبت عبودیت چگونه است؟ به زبان عربی این رو میگن ضابط. ضابط، کلمه ضابط یعنی یک حکمی که اصل یک چیز را، فرعیات یک چیز را، یک مسئله را کاملا در بر میگیرد. ضابط، مثلا یک کسی به شما بگوید که ضابط لا اله الا الله چیست، مختصرا به تمام معنایش لا اله الا الله را باید ذکر بکنید. یا ضابط هر یک مسئله را وقتی که پرسید، معنای ضابط همین که این مسئله را از همه جهتش یگان جایش را نمانده حقیقتش را به من بیان بکن. پس حقیقت محبت عبودیه، دایره که محبت عبودیه دارد، اصلش، فرعش، جزئیاتش، پس محبت عبودیه کاملا چیست؟ محبت عبودیه، محبتی که محبت عبادت است، محبتی است که لازم می شمارد که با همراهی این محبت ذل، خضوع و خاکساری و خشیه و بزرگ شماردن الله و اطاعت نمودن، کمال طاعت الله، یعنی الله را و رسولش را در همه حالت با تمام خواهش و حرکت اطاعت نمودن و الله و رسولش را صلی الله علیه و سلم از دیگر همه چیزها پیش دانستن. پس هر کسی که همین عبادت هایی که گفتیم، یعنی ذل در ذلیلی و خودش را در نزد الله پست حس کردن، فقیر حس کردن، خضوع، بزرگ شماردن الله، الله و رسولش را از همه چیز پیش گرفتن، همه این عبادت ها را کسی که از این نمود عبادت را به غیر الله صرف نماید، محبتی که در برگیرنده همه این عبادت است به غیر الله صرف بکند، پس انسان مشرک در عبادت است. مشرک در عبادت است، زیرا که محبت عبادت است. هر کسی که محبت را به غیر الله صرف میکند، این انسان مشرک شده است و کافر شده است و شرکش در عبادت است. چندین مراتب به شما ذکر کردیم و بیان نمودیم سخن شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله در کتابشان تحفة العراقیه که گفتند عبادت در برگیرنده کمال حب است و نهایت حب است. کمال و نهایت حب را در بر میگیرد و این چنین کمال ذل و ذلیلی و نهایتش را در بر میگیرد. پس هر محبوبی که بزرگ شماریده نمی شود، به وی محبوب ذلیلی کرده انجام داده نمی شود، این محبوب معبود حساب نمی شود. پس معبودی که دوست داشته نمی شود، بزرگ داشته نمی شود، این معبود نیست. برای همین است که الله رب العزة والجلال را ما باید دوست بداریم و محبت داشته باشیم و محبتمان در برگیرنده کمال حب و نهایتش باشد. бо ҳамроҳии залиливу зуллӣ, хушӯъ, худӯъ, бузургшуморӣ ва тоати Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Пас вақте ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъаларо касе ки дӯст дошт, муҳаббати Аллоҳ дар қалбаш ба вуҷуд омад, ин муҳаббат ба инсон самараҳо мебахшад, аломатҳо медиҳад. Дар ҳақиқат ҳар касе ки муҳаббати Аллоҳро дорад, пас аломатҳояшро ҳам дорад. Аввалин аломати муҳаббати Аллоҳ ин аст, ки касе ки Аллоҳро дӯст дорад, тоати Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам мекунад. Тоат яъне итоат кардан, саркашӣ накардан аз амрҳову наҳйҳои Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, мутобиату пайравӣ намудани суннаташ бикунад ва побарҷо бо ихлосу яқин содиқона дар амал бошад. Ин аломати муҳаббати Аллоҳ аст. Дуввумин аломати муҳаббати Аллоҳ пеш гирифтани муҳаббати Аллоҳ ва расулаш аз тамоми дигар чизҳо, пеш донистани муҳаббати Аллоҳ ва расулаш аз тамоми дигар чизҳо ва инчунин пеш гирифтани муҳаббати Аллоҳ ва расулаш аз ҳавову ҳавас, ки бениҳоят муҳим аст. Имрӯз мушкилии мусалмонҳо бениҳоят тааллуқ ба ҳавову ҳавас дорад. Ин демократие ки кофирҳо ба болои ману шумо ҳамчун як қонун, ҳамчун як системаи зиндагӣ гузоштанд, ману шуморо тобеи ҳавову ҳавас кардааст. Мусалмонҳо имрӯз чунон тобеи ҳавову ҳавас шудаанд, ки субҳаналлоҳ, дар ҳама кор мехоҳанд демократия дошта бошад, озодӣ. Ва ҳатто агар ба болои баъзе аз мусулмонҳо ҳукми Қуръону суннатро ҷорӣ бикунед, шояд ба вай вазнинӣ ояд, ҳиссиёти нороҳатӣ бикунад, чаро ки ба демократия, ба пайравии нафс одат намудааст. Ҳамин демократия пайрав намудан аз ҳаво аст. Ҳар касе ки ҳавову ҳаваса чизе гуфт, ба ҳамон тараф моил аст. Пас ин куфри мутлақ аст. Пас аломати севуме ки муҳаббати Аллоҳ буданро тасдиқ мекунад, дар ҳолати ихтиёр Аллоҳ ва расулашро аз дигар ҳама чиз пеш гирифтан. Баъзе ҳолат мешавад, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала шуморо ба як маконе ё ба як дараҷае мерасонад, ки шумо бояд ихтиёр бикунед, ё Аллоҳ ва расулашро ихтиёр мекунед, ё ғайри Аллоҳ ва расулашро. Агар муҳаббати Аллоҳ дошта бошед, Аллоҳ ва расулашро ихтиёр мекунед ва ғайри Аллоҳ ва расулашро тарк мекунед. Яъне ҳукми Аллоҳ ва расулаш ё ҳукми ғайри Аллоҳ ва расулаш, ҳукми Аллоҳ ва расулашро бояд ихтиёр бикунед, агар муҳаббати Аллоҳ дошта бошед. Чорумин аломат бад дидани он чизҳое ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ин чизҳоро бад мебинад, гарчанде ки ҳавову ҳавас моил ба ин чиз бошад. Гарчанде ки нафсатон як чизи бадшударо мекашад, аммо шумо бояд бад бинед ва нафсатонро маломат кунед. Панҷумин аломати муҳаббати Аллоҳ сабр бар бало. Сабр се намуд аст: сабр бар мусибат, бало, ин якум, сабр бар тоат, бар тоату ибодат ҳам бояд сабр бикунед. То марг шумо мукаллаф ҳастед, вазифадор ҳастед, таклиф аст. Сабр бар тоат, сабр бар мусибату балову тақдир ва сабр аз гуноҳ, сабр аз маъсияту гуноҳ. Яъне сабр бикунед ва ба тарафи маъсияту гуноҳ наравед. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Муҳаммад ояти 31 мегӯяд: аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим валанаблуваннакум ҳатта наълама алмуҷоҳидина минкум вассобирин. Ҳатман мо шуморо месанҷем, дар маърази ибтилои худ қарор медиҳем. Ғоят аз ин санҷидан чист? Мақсад чист? То ки бидонем ки кадоме аз шумо муҷоҳид ҳастед ва кадоме аз шумо собир ҳастед. Пас ҳеҷ гоҳ шумо фикр накунед ки Аллоҳ шуморо намесанҷад, балки ҳамеша Аллоҳ шуморо санҷиданаш мумкин аст. То ба наздикӣ чӣ қадар инсонҳое буданд ки худро аҳли суннат мегуфтанд ва бениҳоят баланду паст суханҳо, бениҳоят як ҳаракатҳо, аммо вақте ки ба маърази санҷиш омаданд, маълум гашт ки он даъвое ки доранд сазовораш нестанд, зеро ки дар ҳолати санҷиш фаҳмида мешавад ки шумо ҳақиқатан кӣ ҳастед. Аллоҳу алмустаъан. Шашумин аломати муҳаббати Аллоҳ ин дӯст доштани дӯстони Аллоҳ, маволот бо авлиёуллоҳ аст ва бад дидану душманӣ кардан бо кофирон аст. Ин чӣ қадар қоидаи бузург ва чӣ қадар аломати бузурги муҳаббати Аллоҳ. Аммо имрӯз Аллоҳу алмустаъан ба ҳоли зори ин мусалмонҳои имрӯза шикоят ба Аллоҳ мекунем ки чӣ қадар душманони Аллоҳро дӯст гирифтаанд ва дӯстони Аллоҳро меранҷонанд ва душман гирифтаанд. Имрӯз муваҳҳидин, касоне ки муваҳҳид ҳастанд, ҳақиқӣ ҳам аз тарафи кофирон ва ҳам аз тарафи худи мусалмонҳо азият мекашанд. Ҷаа алислому ғарибан ва саяуду ғарибан ва туба лилғураба. Ислом ба ғарибӣ омад ва зуд аст ки ғариб мешавад ва хушо ба ҳоли ғарибон. Ин ғарибон ки ҳастанд? Муваҳҳидин ҳастанд. Валлоҳи биллаҳи таллоҳ, ғайр аз муваҳҳид дигар барои касе хушбахтиву тӯба вуҷуд надорад. Чаро инҳо ғарибанд? Чаро аҳли тавҳид ғарибанд? Чаро ки аҳли тавҳид ҳам аз тарафи худи мусалмонҳо азият мекашанд ва ҳам аз тарафи кофирон азият мекашанд. Барои ҳамин аст ки ғарибанд. Касоне ки пайравии Қуръону суннат мекунанд, бо фаҳми салафи уммат пайравии қурунул муфаддала мекунанд, онҳо ғарибанд. Ҳатто имрӯз кор то ба ҷое расидааст ки муваҳҳид дар байни худи мусалмонҳо ғариб аст, бечора аст. Аллоҳу алмустаъан. Пас дӯстӣ кардан бо дӯстони Аллоҳ, дӯст доштани дӯстони Аллоҳ, душманӣ кардан бо кофирон, ин аломати муҳаббати Аллоҳ аст. Ҳафтумин аломати муҳаббати Аллоҳ ҳамеша машғул будан ба зикри Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ва моил будани қалб, тааллуқ будани қалб ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ва унс гирифтанаш ба Аллоҳ. Беёди Аллоҳ зиндагӣ карданро бадбахтӣ бишуморад. Дар ҳама ҳолат астағфируллоҳ, субҳаналлоҳ, субҳаналлоҳи ва биҳамдиҳи, субҳаналлоҳил азим, Аллоҳу акбар. Дар ҳолати баромадан ба боло Аллоҳу акбар, дар ҳолати фаромадан аз боло ба поён субҳаналлоҳ, дар ҳолати чизи аҷиберо дидан субҳаналлоҳ, дар ҳолати мункариро дидан субҳаналлоҳ, дар ҳолати хушҳолӣ Аллоҳу акбар, ки ин сифат ҳама сифати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буд. Ва ризо шудан ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ва ба тақдираш ва таслим шудан ба тақдираш, амраш ва ба хостааш. Дар ҳақиқат ин аломати муҳаббати Аллоҳ аст. Касе ки Аллоҳро дӯст медорад, ин ҳама аломатҳоро дорад. Ҳаштум аломати муҳаббати Аллоҳ ин ба ҷо овардани Чизҳои лозимие ки бо ҳамроҳии муҳаббати Аллоҳ буданаш зарур аст. Мо чӣ хеле ки ба шумо дар ҳалқаҳои гузашта баён намудем. Ҳар касе ки муҳаббати Аллоҳро дорам мегӯяд, бояд алвалау валбаро дошта бошад, бояд иттибои Расулаллоҳ бошад, бояд муҳаббати он чизе ки Аллоҳ дӯст медорад дошта бошад, ки ин аз лавозимот аст. Касе ки ин чизҳоро надошта бошад, бояд аҳли тавҳидро дӯст бидорад. Касе ки ин чизҳоро надошта бошад, муҳаббати Аллоҳаш дурӯғ аст. Баракаллоҳу фикум. Ва ин 8 аломати муҳаббати Аллоҳ. Пас бародарам ва хоҳари муваҳҳидам, бингар ки оё ту ин аломатҳоро дорӣ? Агар ҳа, дар ҳақиқат муҳаббати Аллоҳ дар ту вуҷуд дорад, хушбахт ҳастӣ. Агар не, таълим бигир, биомӯз ва кӯшиш намо то ки ин аломатҳо аломатҳои муҳаббати Аллоҳ ба вуҷуд ояд. Аз Аллоҳ металабем ки муҳаббаташро дар қалби мо ҷой бигардонад. Аммо бидонед ки мушрикон ҳам Аллоҳро дӯст медоранд ва ҳам ба паҳлӯи Аллоҳ ё ки ба ғайри Аллоҳ чизи дигареро дӯст медоранд. Барои ҳамин мушриканд. Мушрикон касоне нестанд ки фақат Аллоҳро гӯё тарк карда бошанду ғайри Аллоҳро фақат бипарастанд. Шумо инчунин мушрикро вақте кофтед шояд наёбед. Ҳастанд ба монанди буддист ё ки мушрик, ба монанди маҷус, ба монанди кунфуист, баъзе аз ҳиндус ки инҳо Аллоҳро тарк кардаанд ва фақат ба ғайри Аллоҳ ибодат мекунанд ва ғайри Аллоҳро дӯст медоранд. Инҳо ҳукмаш маъруф аст ки куффор асту мушрик аст. Аммо касоне ҳаст ки худашро мусалмон мегӯянд, уммати Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам худро мешуморанд, Аллоҳро дӯст доранд, даъво мекунанд ки Аллоҳро дӯст дорем, ҳаҷҷу закоту намозу дигар ибодату ҳамеша ба зикр машғуланд. Аммо инҳо мушриканд. Сабаб ин аст ки ғайри Аллоҳро ҳам мисле ки Аллоҳро дӯст медоранд дӯст доранд. Яъне мушрикон касоне ҳастанд ки Аллоҳро дӯст медоранд, валекин дар масъалаи ширк, дар масъалаи муҳаббат ширк қарор медиҳанд. Бубинед, ширкашон дар масъалаи муҳаббат аст. Андод, яъне ғайри Аллоҳ, буту ватану ягон чизи дигареро ба монанди Аллоҳ дӯст медоранд, бо ҳамроҳии Аллоҳ дӯст медоранд. Далел ҳамин оят аст. Сураи Бақара ояти 165 ки Аллоҳ мегӯяд: юҳиббунаҳум каҳуббиллаҳ. Яъне мушрикон ғайри Аллоҳ дигар аз тоғутро дӯст медоранд ба монанде ки Аллоҳро дӯст медоранд. Пас бидонед ҳар касе ки Аллоҳро дӯст бидорад ва ғайри Аллоҳ ва ё ба ҳамроҳии Аллоҳ чизи дигареро дӯст бидорад, ин муҳаббати Аллоҳе ки дорад ба вай ҳеҷ фоидае намебахшад. Ҳамон вақт муҳаббати Аллоҳ ба инсон манфиат мебахшад ки ин муҳаббат танҳо ба Аллоҳ сарф шавад, якум. Дуввум, лавозимоти ин муҳаббат, чизҳои зарурии ин муҳаббат ба вуҷуд ояд. Аз тавҳид, аз вало валбаро, аз пайравии Расулаллоҳ, аз тоати Аллоҳ, аз муҳаббати Аллоҳ ва аз муҳаббати он чизе ки Аллоҳ дӯст медорад ва баъд дидани он чизе ки Аллоҳ бад мебинад. Баракаллоҳу фикум. Маънои давоми оят ки Аллоҳ мегӯяд: валлазина аману ашадду ҳуббан лиллаҳ, ашадду ҳуббан лиллаҳ, ва ононе ки имон овардаанд ба Аллоҳ, ашадду сахттар аст, ҳуббан, ҳуббашон, муҳаббаташон, ишқашон ба Аллоҳ. Дар ин масъала уламои аҳли суннат валҷамоат дар тафсири ин оят ду маъно додаанд. Мегӯянд якум маъноаш ашадду ҳуббан лиллаҳ мин ҳубби лмушрикина лиллаҳи азза ваҷал, яъне муъминон ҳуб муҳаббаташон нисбати Аллоҳ аз муҳаббати мушрикон нисбати Аллоҳ болотару сахттар аст. Яъне мушрикон вақте ки Аллоҳро дӯст медорем мегӯянд, муъминон ҳам Аллоҳро дӯст медорем мегӯянд. Муҳаббати муъмин Аллоҳро аз муҳаббати мушрик Аллоҳро зиёду сахттар аст. Яъне муъмин Аллоҳро аз мушрикон дида хело ҳам сахттару зиёдтар дӯст медорад. Пас ин далолат мекунад ки мушрикин дар муҳаббати Аллоҳ заифанд. Ин аниқ аст, ин 100% аст, ки мушрик вақте ки ғайри Аллоҳро дӯст медорад ва боз мегӯяд, ки ман муҳаббати Аллоҳро бениҳоят қавӣ дорам, ин дурӯғ мегӯяд. Агар муҳаббати Аллоҳ дар қалбаш қавӣ мебуд, ғайри Аллоҳро мисли Аллоҳ дӯст намедошт. Маънои дуввум ашадду ҳуббан лиллаҳи мин ҳубби лмушрикина лиандадим ва алиҳатим, яъне муъминин Аллоҳро бениҳоят сахт дӯст медоранд, сахттар аз ҳубби мушрикине, ки ғайри Аллоҳро дӯст медоранд. Баракаллоҳу фикум, валлоҳу аълам. Ҳар дуи маъно маънои дуруст аст ва ҳар дуяш ҳам истифода бурдан ҷоиз аст. Пас кадом чизҳо сабаб мешавад, ки муҳаббати Аллоҳ дар инсон зиёд бишавад ва ба вуҷуд ояд ва зиёд бишавад? Пас бидонед, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мустаҳиқи дӯстдоштанист. Аллоҳ зотест дӯстдоштанист, мустаҳиқи ишқу муҳаббат аст. Зеро ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала бениҳоят зоти комилу бениҳоят зоти зебову бениҳоят зоти неъматбахшанда аст ва қодиру олим ва халқкунандаву ризқдиҳандаи ману шумо аст. Ибни Таймия раҳимаҳуллоҳ дар Туҳфати Ироқӣ мегӯянд: аслул муҳабба, асли муҳаббат ин шинохти Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст. Пас аз ин сухани Шайхулислом Ибни Таймия раҳимаҳуллоҳ чӣ фаҳмида мумкин аст? Фаҳмида мешавад, ки сабаби пайдоиши муҳаббат, сабаби пайдоиши муҳаббати Аллоҳ, аввалин сабаби пайдоишаш ин шинохти Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст. Яъне Аллоҳро бояд шумо бишиносед, биомӯзед. Чӣ гуна? Ба Қуръону суннат. Чӣ гунае ки Аллоҳ хостааст, аз худаш хабар додааст, ба ману шумо дар Қуръон зикр намудааст, ки Аллоҳ чӣ гуна аст, дар куҷо аст, Аллоҳ чӣ мехоҳад, чӣ амр кардааст, чӣ наҳ кардааст, чӣ чизҳоро ҳаром, чӣ чизҳоро ҳалол кардааст ва чӣ гуна аст, чӣ ном дорад, чӣ сифатҳо дорад, ягона асту шарике надорад. Шинохти Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Асли муҳаббат ин шинохти Аллоҳ аст ва асли дин ҳам шинохти Аллоҳ аст. Асли тавҳид ҳам шинохти Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст. Имрӯз аҳли бидъатро мебинед аз рофизаву аз суфиву қубуриву ҷаҳмиву мурҷиа, ки иддаои муҳаббати Аллоҳ мекунанд, даъво мекунанд, ки мо Аллоҳро дӯст дорем. Дар ҳолате мебинед, ки Аллоҳро намешиносанд, шинохти Аллоҳ надоранд. Як махлуқро, як мавҷудоте ки Аллоҳ халқ кардааст, ин мавҷуд, ин махлуқотро ба Аллоҳ баробар мекунанд. Пас мефаҳмем, ки инҳо қабрпарастону мурдапарастон ҳеҷ гоҳ Аллоҳро нашинохтаанд субҳанаҳу ва таъала. Пас муҳаббати Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ду асл дорад. Яъне шинохти Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ду асл дорад, маърифати Аллоҳ. Пас шинохти асмо ва сифоаш, асмо ва сифоташ ва шинохти амрҳову наҳйҳояш ва фаҳмидану омӯхтанаш аст. Баракаллоҳу фикум. Пас бидонед, ки инчунин муҳаббати Аллоҳ бо шинохти Аллоҳ ҳам уламо мегӯянд ду намуд ҳаст ё ки ду асл дорад. Асли аввал муҳаббате, ки муҳаббати омма ҳаст, муҳаббати комили омма ҳаст. Аллоҳро муҳаббати омматан дӯст медорем ба хотири тамоми эҳсонҳое, ки Аллоҳ ба бандагонаш кардааст. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала тамоми бандагонашро халқ намудааст ба ин дунё дар ҳолате ки ҳама фитратан дар қалбаш Аллоҳро дӯст медорад ва дӯст медорад касеро, ки дар ҳаққаш дӯстӣ кардааст. Ҳар яке ману шумо дӯст медорем ҳар касе, ки дар ҳаққи мо некӣ бикунад, ва баъд мебинем ҳар касе, ки дар ҳаққи ману шумо бадӣ бикунад. Пас Аллоҳро мо ҳамеша дӯст медорем ба хотири ин ки ба мо некӣ кардааст ва ин муҳаббати омма аст. Тамоми мардум ҳамин хеле ҳастанд, ҳамин тавр ҳастанд, ки Аллоҳро дӯст бидоранд. Албатта дар масъалаи шинохти Аллоҳ инсонҳо тақсим мешаванд. Муъминон, муслим, уммати ислом Аллоҳро мешиносанд дурусту саҳеҳ, аммо ғайри ислом ҳамин Аллоҳро дурусту саҳеҳ намешиносанд ва шайтон онҳоро гумроҳ кардааст. Асли дуввум муҳаббате ки ин муҳаббати Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ҳаст, ки Аллоҳ аҳли ҳамин муҳаббат аст. Аз ин фаҳмида мешавад, ки ба хотири Аллоҳ дӯст доштан, ба хотири ваҷҳи Аллоҳ дӯст доштан, ё ки дӯст доштани касоне ки Аллоҳро дӯст медоранд ва Аллоҳ онҳоро дӯст медорад ва омӯхтани асмо ва сифоти Аллоҳ, албатта ин ҳам яке аз сабабҳои зиёд шудани муҳаббати Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мешавад. Баракаллоҳу фикум. Ва омӯхтани сифати Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аз Қуръону суннат ва тааммулу тафаккур кардан. Пас маърифат, тафаккур дар асмо ва сифоташ ва камоли Аллоҳ ва қироат кардани каломи Аллоҳ, яъне Қуръон, тиловат кардани зиёди Қуръон, ҳамеша ба зикр машғул будан, дар назди Аллоҳ худро ночиз ҳис кардан бениҳоят чизи муҳим аст. Худро дар назди Аллоҳ ночиз ҳис кардан, иқрор кардани гуноҳ, тавба намудан, наздик шудан ба Аллоҳ бо ибодатҳои нофила, дӯстӣ кардан бо муъминон, муволоти муъминон, муодоту душманӣ кардан бо кофирон, ҳамаи ин чизҳо сабаб мешавад, ки имон дар инсон зиёд бишавад ва ин амалҳо ҷалбкунандаи муҳаббати Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст. Баракаллоҳу фикум. Пас аз Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала металабем, ки ба мо муҳаббати ҳақиқӣ ва раббонияшро ато фармояд ва бо ҳамин ин ҳалқаро ба поён мерасонем ва дар ҳалқаи оянда дар мавзӯи ҷадид, нав, ширки муҳаббат, зобити ширкӣ, муҳаббати ширкӣ, яъне муҳаббати ширкӣ чӣ гуна аст ва намудҳои ширк дар муҳаббат ва баъзе аз оятҳое ки дар ин масъала омадааст, иншоаллоҳ суҳбат хоҳем кард. Баракаллоҳу фикум.